روزی 30 август дар сегменти ӯзбекии шабакаҳои иҷтимоӣ паёми видеоӣ ба президенти Ӯзбекистон Мирзиёев аз сокини шаҳри Чирчиқи вилояти Тошканд, ки модари 3 фарзанди ноболиғ мебошад, нашр шуд. дар навори видеоӣ зан нақл мекунад, ки чӣ тавр ӯ танҳо барои пӯшидани либоси исломӣ қурбони кормандони вазорати корҳои дохилӣ ва хадамоти амнияти миллӣ шудааст. гулбаҳор номи ин зан аз дасти нерӯҳои амниятӣ азият кашидааст. муфассал нақл мекунад, ки чӣ гуна кормандони мақомоти ҳифзи ҳуқуқ бо роҳи фиреб ба хонаи ӯ дар зери niqoби харидорони амволи ғайримаъқул даромаданд. пас бидуни ҳеҷ далеле, ки ҳуқуқи кофтукови хонаи ӯро дода бошад, мақомоти амниятӣ манзилашро кофтукоб карда, телефонҳои мобилие, ки ба Гулбаҳор ва фарзандони ӯ тааллуқ дошт, мусодира намуданд. сипас маъмурони амниятӣ ба Гулбаҳор гуфтанд, ки ӯ ва духтари калонияшро боздошт мекунанд ва бояд ҳамроҳи онҳо бираванд. вақте ки зан барои иваз кардани либосҳояш дар утоқи дигар дархост кард, яке аз афсарон дар либоси полис посух дод, ки ӯ бояд дар ҳузури онҳо либосашро иваз кунад ва агар бихоҳад, зан ҳатто либоси тагпӯшашро дар ҳузури онҳо иваз мекунад. пас аз расидан ба шӯъбаи полиси маҳаллӣ, Гулбаҳор ва духтари 17-солаашро барои гузаронидани пурсиш дар утоқҳои гуногун ҷойгир карданд. кормандони вазорати корҳои дохилӣ аз Гулбаҳор талаб карданд, ки ба телефонҳои мусодирашуда дастрасӣ бидиҳад. зан ишора кард, ки агар нерӯҳои амниятӣ ба ӯ ягон ҳуҷҷати пешниҳод кунанд, ки ба онҳо ҳуқуқи омӯхтани мундариҷаи телефонро медиҳад, пас ӯ телефонро боз мекунад, вагарна ҳамаи талабҳои онҳо ғайриқонунӣ мебошанд. пас аз таҳдидҳои тӯлонӣ ва бенатиҷа, таҳдид ва айбдоркунии Гулбаҳор дар робита бо гӯён гурӯҳҳои экстремистӣ ва террористӣ, ӯро ба таҳхонаи утоқи назоратӣ бурда, дар яке аз ҳуҷраҳои ифлос дар шароити ғайриинсонӣ нигоҳ доштанд. дар навбати худ, барои сафед кардани амали кормандони худ, вазорати корҳои дохилӣ изҳороте нашр кард, ки дар он ҳодиса ҳамчун як амалиёти махсус аз ҷониби кормандони раёсати мубориза бо терроризм ва экстремизми динӣ гузаронида шудааст. дар ҳоли ҳозир, пас аз интишори паёми видеоӣ, чанд блогерон ва фаъолони мустақили ӯзбек барои кӯмак намудан ба Гулбаҳор шурӯъ карданд. инчунин истифодабарандагони шабакаҳои иҷтимоӣ амалҳои нерӯҳои амниятиро нисбати як зани беёвар ва модари танҳо маҳкум кардани худро изҳор кардаанд. зеро ин зан ҳиҷоб пӯшида намоз мехонд ва кӯшиш мекард, ки тавассути лексияҳои диншиносони мустақили ислом дини худро биомӯзад. qorachadan kelgan kishi ular aytdilarki, kerak bo'lsa mani oldimda tursigini ham kiyasan, hech qayerga kirmaysan ham, hech qanaqa kiyim kiymaysan dedilar. Men aytdim, men kiyinib chiqay.